дуруд ба кулли дӯстдорони футбол ва бахусус ба онҳое ки бозиҳои лигаи чемпионҳоро бесаброна интизоранду мухлисӣ мекунанд. Аллакай мусобиқа ба даври полуфинали худ расидааст ва ҷуфти ҷолиби ин давр ин ба ҳамоии Бавария ва Реал Мадрид мебошад. имрӯз мо рӯи тай кардаи дастаҳо ва шонси комёбии онҳоро баррасӣ хоҳем кард. Лайк зари навор гузошта обуна шавед. мо бошад шурӯъ мекунем. Лигаи чемпионҳо ба марҳилаи полуфиналии худ расид. Реал Мадрид баъди сарнагун кардани Сити акнун ба Мюнхен сафар хоҳад кард. Шогирдони Анчелоти як қадам то баромадан ба финал қарор доранд ва ҳайат аллакай рӯҳияи қаҳрамонӣ дорад. Барои тамошои бозиҳоро ҷолиб гардонидан дӯстони мо аз 1x ба он коэффициентҳои баландро пешниҳод доранд. Барои онро истифода бурдан ба менюи асосӣ даромада дар ставка без риска то $100 ва ё то 1100 сомонӣ натарсида шартгузорӣ кунед ва дар ҳоли сӯхтани чек маблағ ба ҳисобатон бармегардад. Барои ин ба лични кабинет ворид шуда участӣ ва аксияхро аз назар гузаронед ва боварӣ ҳосил кунед ки бонус на спорт фаъол бошад. Силкаи бозӣ дар комментарияи ана ҳамин видео. шубҳае нест ки маҳз ҳамин бозӣ диққати ҳамагонро ба худ ҷалб месозад. ду дастаи гиганти аврупоӣ ва бузургтарин дар таърихи чемпионат ба ҳам меоянд. инҷо ҳам фаворитро тахмин карда мешавад. он дастаи Реал Мадрид аст ки борҳо исбот кардааст ки лигаи чемпионҳо мусобиқаи онҳо маҳсуб мешавад. дар бозӣ бо Сити мо бори дигар тарафи қавии мадридиҳоро шоҳид шудем. дастаи шоҳона дар бозии аввал як шоҳи тамошобобро ба ҳамагон ба намоиш гузошта буд. онҳо тавонистанд ки автобуси мустаҳкам гузошта аз фишори рақиб берун оянд. барои ҳамин мегӯянд ки сценарияҳои бад барои Реал вуҷуд надорад. Бавария кӯшиш мекунад бо сюрпризҳо Анчелотиу шогирдонашро дар ҳайрат гузорад. Реал марҳилаи гурӯҳиро бемушкилӣ пасисар карда буд. 15 имтиёз аз 18 имтиёзи имконпазир ва 16 голи зада шуда дар 6 бозӣ. аз онҳо бештар танҳо Атлетико Мадрид ва Манчестер Сити натиҷаи баландтар нишон дода буд. аслан он марҳила он қадар маънои бузург надорад. Наполи дар Бернабеу то охир таслим нашуд, вале баъди рафтани Спалетти ин даста ба худ наомадааст. Брага ва Унион дастаҳои сатҳи Лигаи Аврупоанд ва Реал вазифадор буд ки онҳоро аз сади роҳаш бемушкилӣ бардорад. дар даври якашниҳоӣ мадридиҳо бо Лейпциг рӯбарӯ шуданд ки онҳо ҳам дар формаи хуби худ қарор надоштанд. новаста ба инам олмониҳо қавӣ истодагарӣ карданд ва дар бозии ҷавобӣ танҳо як гол Реалро дастболо кард. ана комёбӣ муқобили Манчестер Сити ин аллакай дастоварди калон буд. Реал ин навбат ҳам нишон дод ки имсол бо ҳадафҳои бузург ба ин мусобиқа омадааст. дар ҳафти бозӣ мо дидем ки Реал чӣ хел бусифат ҳимоя мекард. ин сценарие буд ки аз мадридиҳо интизор будан нашояд, вале онҳо боз корашонро бехато карданд. борҳо дидем ки Реал аз ҳамлаҳои мушкил бо экспериментҳои ҷолиб баромада тавонист. дар зарбаҳои 11 метра бошад даста устуворӣ нишон дод. бозингарон то охир ҳаракат мекарданд то ҳунари худро нишон диҳанд. ягона роҳи ғалаба дар сафар ҳамин буд ва касе боварам надошт ки Реал метавонад машинаи Пепро аз сади роҳаш бардорад. интригаи пеш аз бозӣ бо Бавария он мешавад ки Реал бо кадом схема бозӣ мекарда бошад. баъзан иштибоҳҳо дарди сари калон ба ҳимоятгарони мадридӣ меоварданд. чанд сол пеш Бавария ки дар пики худ қарор дошт имкони шикаст додани мадридиҳоро дошт, аммо ҳолат имсол иваз шудааст. бори нахуст дар 11 соли охир мунхениҳо натавонистанд то ҷоми Бундеслигаро болои сар бардоранд. то баромад ба полуфинал бошад мавсимро барои худ нобарор номида буданд. ҳамин буд ки як моҳ пеш Томас Тухел эълони аз вазифа рафтанашро дар охири мавсим кард. соли гузашта Бавария бо сабаби нокомиҳои Боруссия қаҳрамон шуда буд. имсол бошад ба Байери ҳамаҷиҳата қавӣ буда тахтро супориданд. хулоса Бавария феълан дастае нест ки ҳама абардастаҳоро зери по карда гузарад. Тухел бо нигаронӣ иҷрои вазифа дорад. аз рӯи ҳайат Бавария ҳамоно яке аз қавитаринҳои Аврупо боқӣ мемонад ва албатта ки бояд чунин бошад вақте дар ҳамла Кейн бар ин ҳамлагар доранд. мавсим барои Кейн хуб гузашта истодааст, чун дар ҳама мусобиқа ӯ аллакай зиёда аз 35 гол ба самар расонидааст. шояд ӯ нафаре шавад ки Баварияро соҳиби ҷом кунад. бисёриҳо ҷодуи беҷом мондани Кейнро қайд мекунанд ки ҳоло ҳам ӯро донболагир аст, чунки маҳз ба хотири ҷомҳо шуда Кейн ба Бавария гузариш намуда буд. бо ӯ Бавария дар суперҷом ноком шуд. ҷоми олмонро аз даст доданд ва дар рақобати қаҳрамонӣ аз Байер қафо монданд. як турнир барои ислоҳи ҳолат боқӣ мемонад. мусобиқаи мушкил ва
пешгӯӣ нашаванда. дар ин ҷуфт мо шоҳиди фишори баланди ҳаракатҳои тактикӣ хоҳем шуд. бавария бозии аввалро дар хона мегузаронад ва набояд ки ба иштибоҳ ро диҳад. реал бошад дар сафар ҳимоявӣ бозӣ мекунаду дар хонаи худ масъаларо ҳаллу фасл хоҳад кард. сценария дар ин рақобат ҳар хел шуда метавонад ва ҳамон дастаи комёб мегардад ки аз имкониятҳои худ бо самар истифода барад. дар бавария шоҳкориҳои Кенро интизоранд. канори ӯ бошад Мюллер, Сане ва Мусиала, нимҳимояи қавӣ ва Нойер дар дарвоза. реал такя ба маҳорати Винисиус ва бозисозии Беллингем мекунад. ҳимояи мадридиҳо бо сардории Лунин ҳам олӣ баромад карда истодааст. аслан дастаи Реал Мадрид ва ПСЖ аз рӯи фарзияи букмекерон муддаёни асосӣ барои баромад ба финал ҳастанд ва ин дар пешомади трансфери Мбаппе боз шӯълаи хоса ба худ касб мекунад. саросима намешавем ва нахуст аз бозии аввали ин ду ҷуфт ҳаловат хоҳем бурд. ба ҳамин тамом дӯстон, то буздид.